10 феврали соли 2016 бонки миллии Тоҷикистон ба ҳамаи ташкилотҳои қарзии ҷумҳурӣ дастур дод ки минбаъд ҳамаи маблағҳои интиқолии бо асъори рубл воридшударо бо асъори миллӣ бароварда диҳанд. аз рӯи маълумоти оҷонсии иттилоотии Азия плюс ҳамаи ташкилотҳои қарзӣ ин дастури пешниҳодшударо амалӣ гардонида истодаанд. манбаи ин ахбор қайд кард ки ин дастур танҳо бо интиқоли асъори рубли Русия дахлдор асту ба дигар асъорҳои хориҷии воридшуда истода робитае надорад. ин қарор ба шахсони воқеӣ пешбинӣ карда шудааст ки бидуни кортҳои бонкӣ маблағи интиқолшударо бо пули сомонӣ мегиранд. чунин шаҳр дод намояндаи Бонки Миллии Тоҷикистон. инҷо қайд кардан лозим аст ки имрӯз қурби расмии асъори Русия 0 аз 100 1028 сомонӣ бар ивази 1 рубл муайян гардидааст. инчунин дар бозори сиёҳ вобаста аз минтақа ба 1 рубл дар шимол 0 аз 100 105 сомонӣ, дар Душанбе 0 аз 100 106 сомонӣ дода мешавад. аз рӯи ҳисоби коршиносон бинобар қурби муайян намудаи Бонки Миллии Тоҷикистон ва бозори сиёҳ бохти қабулкунандагони маблағи интиқолӣ дар Тоҷикистон ва бурди бонкҳо аз сабаби фарқкунии қурб дар як сол мумкин аст ки аз 2.8 то 4 миллиард рубл, яъне тахминан аз 35 то 50 миллион доллар рафта расад. аз сабаби буҳрони иқтисодӣ дар Русия шароити ҳаёти муҳоҷирони меҳнатии тоҷикон ба шакли назаррас вазнин шуда истодааст. омили асосии ин душвориҳо афзоиш ёфтани маблағи пешпардохт барои патент, яъне рухсатнома барои меҳнат, кам шудани талаботи меҳнати муҳоҷирон, набудани индексатсияи маош, баланд шудани нархи маводи хӯрокворӣ, инчунин қабул карда шудани қонунҳои гуногун ва ғайраҳо мебошанд. масалан музди кори муҳоҷири меҳнатӣ дар як моҳ 25 000 рублро ташкил медиҳад. муҳоҷир ҳар моҳ 4200 рубл барои патент, на кам аз 4000 рубл барои ҷои зист, тахминан 2000 рубл барои роҳкиро, ақаллан 4000 рубл барои хӯрокворӣ ва 1000 рубл барои дигар маводҳои зарурӣ хароҷот мекунад. дар натиҷа оқибат дар дасти муҳоҷир 10000 рубл барои ба аҳли оилааш фиристодан боқӣ мемонад. албатта ин маблағ барои таъминоти оила намерасад, чунки оилаи аз 5 нафар иборат буда дар як моҳ танҳо барои хароҷоти эҳтиёҷи асосӣ 12000 рубл пул сарф мекунад. музди меҳнатии якмоҳа дар Тоҷикистон 7000 рубл бо қурби асъори русӣ мебошад. ёфтани кор дар Тоҷикистон боз як муаммои калон аст, чунки дар ин кишвар бекорӣ ҳукмфармост. ҳамин тавр ҳангоме ки буҳрони иқтисодии доимӣ дар Тоҷикистон ва оғози буҳрон дар Русия зиндагии мардумро боз ҳам душвортар мегардонад, ҳукумати Тоҷикистон ба ҷои он ки мардумро дастгирӣ намояд, баръакс бо ҳар гуна баҳонаҳо пули бо машаққат ба даст овардаи халқашро кашида мегирад. то он даме ки Имомалӣ Раҳмон бар ин ҳокимони фосиқи ба ғайри нозилкардаи Аллоҳ ҳукмронанда ба болои сари мардум меистанд, аҳволи халқи Тоҷикистон дар ҳамин ҳолати хориву зорӣ ва ранҷ боқӣ мемонад. Имомалӣ Раҳмон танҳо дар бораи худ ва фақат дар бораи беҳтар намудани аҳволи зиндагии оилаи сершумораш фикр мекунад, он чӣ ки шахсан бо ҳамин кор машғул аст.